аз 1 моҳ то 3 моҳ кафолат. марҳамат, дар умум аз 800 сомон то 4500 сомона яхдонҳои мо нархош ҳастанд. хоб баъд обгармкардҳо ҳастанд, марҳамат, дохили яхдона мебинем. марҳамат, халадиники беко дудара, объёмаш бениҳоят калон. баъд морозилник дорем. марҳамат, мебелҳо дорем, шифонери 4 антресол, мягкий мебел мегӯям. хоб 4гона машинкаи ҷомашӯӣ, стиральни машинка LG 7 килоа, катҳои 2 нафар хоб мерафтагӣ. хоб аз 800 сомон, дар умум аз 800 сомон сар мешаванд то 2500 сомонӣ. яхдонҳо 80-90% қариб ки аз Федератсияи Россия меояд. халадини Вилпур дорем, халадини Samsung дорем, хоб халадиники LG дорем, Ariston дорем. марҳамат, барои ошхонаҳое ки тобистона ҳастанд, стенко дар умум нархаш аз 1000 сомон то 2500 сомон ҳар намуд дорем. ина 1000 сомон мегӯем. хоб иборат аз шифонер. марҳамат, агар хоҳиштон бошад дар якҷоя харидан. хоб двухспальни кроват дорад, дута прикроватни тумба мегӯям, дута прикроватни тумба, баъд трюмо оина дорад. хоб двухъярусни кроват, кати дуқабата барои кӯдакон ё мегӯям ё ба подростковый возраст. манери туркӣ кровати двухспальниша фурӯхтагием, фақат шифонер. марҳамат, шифонерҳои заводской 4 хокистаранг, спальни гарнитур немецкий дар даври шӯравӣ, бо шифонери ба ҳамун шакл, камтар светлитар, рӯшантар. суроғаи мо маркази савдои Паншер, бозори Саховат. ассалому алайкум ҳамватанон. дуруду паём ба муштариёне ки дар хориҷи кишвар ҳастанд, муҳоҷирон ки муштариёи асосии мо қариб ки 70-80% муҳоҷирони мо ки дар хориҷ ҳастанд ҳамоно ҳастанд. имрӯз пешниҳод дорем ба шумо. хоб яхдонҳои ҳозиразамон, катҳои хоб, односпальни кроват мегӯям, мизу курсиҳо, спальни гарнитур, мебел барои ошхона ва фармоишҳои шуморо ҳам қабул карда метавонем. ҳозир шинос мекунем ба нарх навое ки дар бозори Паншер, Саховат ҳастанд. ҳамон нархҳоро ба шумо пешниҳод мекунем. марҳамат, яхдонҳо нархош дар умум аз 800 сомон то 4500 сомона яхдонҳои мо нархош ҳастанд. хоб баъд обгармкунакҳо ҳастанд. марҳамат, халадиник истеҳсоли Беларусия 1900 сомонӣ нархаш. 1 моҳ кафолат доранд. марҳамат, дохили яхдона мебинем. марҳамат, халадини боло морозилникаш дар қисми поёниаш. марҳамат, нархаш 1900 сомон. хоб халадиники Блеск 2000 сомон. хоб халадиники Samsung ба ҳамин нархҳо дар умум бо ягон сум арзон инвай мешавад. хоб кафолатшон аз 1 моҳ то 3 моҳ, вобаста ба ҳамон муштари чӣ хел шартнома мекунем. хоб халадинкҳо бисёр халадинкҳои хубанд. марҳамат, 2300 сомон халадиники Атланта беларускӣ. тахмин ҳамин хел нархҳо бо савдо мешавад. хоб марҳамат, яхдонҳо 80-90% қариб ки аз Федератсияи Россия меояд. халадини Вилпур дорем, халадини Samsung дорем, хоб халадиники LG дорем, Ariston дорем. дар ҳамин як қатори ки истодагиянд, ҳамаш хоб нархҳои идонаашдаги ҳамаш 2600 сомонӣ. фарқ надорад якеш аз дигараш калон ё майда, ҳамаш 2600 сомонӣ бо муомила доранд. аз 1 моҳ то 3 моҳ кафолат. марҳамат, дохилашро бинед. марҳамат, дохили амино. марҳамат, бисёраш морозилникаш, хоб яхдонаш аз поён, бисёраш аз боло. марҳамат, дохили халадинико дар ҳолати хуб қарор доранд. марҳамат, фақат ҳамин халадиник дар ҳолати
кори қарор дорад, кор карда истодааст. фақат ҳамин нархи ҳами 3500 сомония бо муомила дорад, арзон мешавад. марҳамат. морозильникаш аз поён беҳтарин халадилник хуб дар ҳолати худ холи кор карда истодааст. хоб халадилник марҳамат барои оилаҳои мисол кам ҳастанд ё ки барои ягон иҷора дар ягон ҷо додан мумкин марҳамат 1000 сомонӣ халадилникҳое гуфтем ки бо 800 сомонам ҳозира дар хайр надорем мешавад. 800 ин халадилник 1000 сомон бо ягон сум муомила дорад. марҳамат халадилникҳо яхдонҳо 2000 сомонӣ 2000 сомонӣ. бале бале кор карда истодам. яхдон халадилники беко дудара объёмаш бениҳоят калон 4500 сомонӣ. хоб дастставка установкаш ройгон дар шаҳри Душанбе ройгон аст. халадилник калон. баъд морозильник дорем марҳамат хоб 2600 сомон заводской. баъзе шумо таъмир мекунем дар дохилиш ягон лист инвай мезанем ин чиста заводской худашай 2600 сомон бо муомила доранд. марҳамат объёмаш бениҳоят хоб аз 1 то 3 моҳ гарантӣ доранд. яхдонҳои мо аз 1 то 3 моҳ дар вақти ҳамин кафолат то ҳамон ё ки таъмир мекунем ё ки агар муштарӣ розӣ набошад в течени 3 моҳ боз баргардонда мешавад, гирифта мешавад. ягон ҷои мушкилиаш нест. бо муштарӣ мо муомила дорем. марҳамат хоб ба ғайри яхдонҳо боз марҳамат мебелҳо дорем. шифонери 4 дараи антресол хоб нархаш 2000 сомонӣ. марҳамат ози дохили вая мебинем дохили шифонера бениҳоят объёми калон дорад. марҳамат дари пӯшида хоб бале қисми поёниш полка дорад. хоб дар шаҳри Душанбе то назди хонаш хоб бурда расонида то назди хонаш ройгонай барои баровардан ё айсар васл кардан бо муштарӣ мо муомила мекунем. марҳамат хоб мягкӣ мебел мегӯянд. хоб чоргона нархаш 2500 сомонӣ 2500 сомонӣ. бисёр объёмаш бениҳоят калона мебели хубай мягкӣ мебел истифода бурдагиянд. мошинкаи ҷомашӯӣ стиральни машинка LG 7 килоа хоб марҳамат дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб нархаш 2500 сомонӣ кафола дорад аз 1 моҳ то 3 моҳра. марҳамат бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб баъд катҳои 2 нафар хоб мерафтагӣ хоб аз 800 сомон дар умум аз 800 сомон сар мешаванд то 2500 сомонӣ. марҳамат односпальни крават 700 сомон як одам хоб мерафтагӣ. марҳамат хоб мягкӣ мебел уголок мегӯянд барои зал барои меҳмонхона 2000 сомонӣ 2000 сомонӣ. баъд муштариёни муҳтарам вақти ҳозир таътил омаги вақти тобистон ё вақти истироҳатӣ омадагиай марҳамат барои ошхонаҳое ки тобистона ҳастанд марҳамат барои ошхонаҳо марҳамат аз 800 то 1000 сомона ҳамин хел намуд мо пешниҳод карда метавонем. марҳамат хоб стенка дар умум нархаш аз 1000 сомон то 2500 сомон ҳар намуд дорем. ина 1000 сомон мегӯем. истеҳсоли тоҷикистонай навбаромада истеҳсоли тоҷикистонай аз як тарафаш шифонер 1000 сомонӣ. марҳамат хоб муштариҳои муҳтарам марҳамат спальни гарнитур барои меҳмонхона хоб иборат аз шифонер марҳамат агар хоҳиштон бошад дар якҷоя харидан. хоб двухспальни крават дорад. дута прикраватни тумба мегӯянд дута прикраватни тумба баъд трюмо оина дорад. марҳамат аз ду тараф марҳамат бинем.
дар умум 7000 сомонӣ. Ба ғайраи мо пешниҳод карда метавонем ки марҳамат ва шифонера ҷидо ё ин ки кати хоба ҷидо ё ки оинатон мушкилат дар умум бо ҷидо ҷидо фурӯхта ҳам мешаванд. фарқ надорад. Муштарӣ чӣ хеле ки гӯяд марҳамат. хоб двухъярусни кроват кати дуқабата барои кӯдакон ё мегӯянд ё ба подростковый возраст марҳамат. дар ҳамин ҳолате аст, фақат матрасҳош пешниҳод мекунем ҳам ба матрас ҳам бе матрас марҳамат. 1600 сомон бе матрас, 2000 сомон матрасҳош қати матрасҳои медицински тиббӣ қати. хоб мебел марҳамат 2700 сомон шифонер марҳамат. хоб 2500 сомон кати хоби дунафара. хоб 2700 сомон шифонери туркӣ. кровати двухспалниша фурӯхтагием, фақат шифонер мондагия худаш тоқа 2700 сомон марҳамат. шифонер 2500 сомон. хоб катҳои хоби дунафара хоб 2000 сомон, 1500 сомон марҳамат. 1600 сомон марҳамат шифонери седараи хоб коричневый свет. хоб муштариёни муҳтарам марҳамат шифонерҳои заводской 4 хокистаранг 1200 сомонӣ. 1200 сомонӣ. Мана дохили ва шифонера мебинем истифода бурдагиян ино истифода бурдагиян марҳамат. Мана дохили шифонер дар қисми поёнияш ва шкафчикҳои майда дорад марҳамат. Истифода бурдагиян марҳамат. хоб спальни гарнитур немецкий дар даври шӯравӣ даври союз мегӯем ба лаҳҷаи худмон немецкий зина ном дорад. дар дута шифонери вай дорад двухдверни антресолаш хати дорад марҳамат. дохили вая бинем мана дохили шифонер марҳамат. мана қисми болоии шифонер. хоб мана дохили шифонер дар ҳолати хуб қарор дорад. дар комплекташ дута кроват, оина ва дута тумучкаи дига ҳам дорад. ки агар муштариён ки бихоҳанд ки ҷидо ҷидо фурӯшем вай мекунад. дута односпальни кроват дорад. хоб дута вай дорад при кровати тумба якта трюмо трильяж мегӯянд. трюмо не трильяж. оинаи секабата дорад ки ҷидогона ҳам фурӯхта мешавад. хоб нархош ҳозир 1000 сомонӣ ҳамин шифонерош 1000 сомонӣ инаш 2000 сомонӣ. хоб дар шаҳри душанбе бори дигарам такрор шавад муштариёда то пеши хонашона бурдан ройгонай барои баровардан ё часпондан ё васл кардан бо муштарӣ муомила карда мешавад марҳамат. хоб мебелҳои даври шӯравӣ истеҳсоли Полша. хоб тумучка кашкашакҳо барои хонандагон. хоб барои китобмонӣ марҳамат ё барои кухня ҳам истифода бурдан мумкинае марҳамат. хоб бо шифонери ба ҳамун шакл камтар светлитар рӯшантар камтар сафедтар 14 инашам ба ҳамун нархҳо марҳамат бо муомила дорад. хоб двухспальни кроват марҳамат. двухспальни кроват 800 сомонӣ. иам даври пеш фақат ҳамун чихоли болоша мо меният кардагием матои болоша иваз кардагием тамом. хоб марҳамат суроғаи мо маркази савдои паншер саховат мегӯям маркази савдои паншер. хоб ба таври нақдӣ ва ғайри нақдӣ ҳам мо кор мекунем. метавонам боварӣ кардагиям то имрӯз мо ҳамун муштариёро нодида даҷи ба ҳамун вилоятҳо ба ҳамун районҳо ҳамун мебелҳои ҳамро равон мекунем. дар кортҳо сума мегузорам равон мекунем. хоб маркази савдои паншер бозори саховат. рақамҳои телефон 98 35 37 бо як панҷи дига бо дига такрор мекунам 98 35 37 бо як панҷи дига бо як рақами телефони дига 087 654 379 987 654 379 марҳамат. دوستان عزیز
дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.